دور بریکه شده. Ja, mi kulakorov. Umarło, ja. Push. Namur sang بیاد تموم. نتونستم رو بردم. میورش باید. Acele gidiş. Aşırı sevakoniz. Ana huşt. Ana mu huşa tamam naka. Ay smaktanmış da. Ana nıga. Beste akta çoli istiyor. Nega bouma. Oh, ana muja pese paitam kuda. Uş. Böyle ki kamera kar. Baymin olma. Daha home payı. Sen gözle güneşin dara ya. Aşağıdan burada gitmeye ya. Eşum. Eşalme mu? Ne güneşin dara ya bak o. Yine dara olmadı. Oh. Hem o büyürken karınatla su var. Haber oturuyorsun. Oh, işte. Boz topla. Yeki kapı olma karo. Kinga wa bana doktor soqi. Nigash küçük karo. Kinga oli aho shabat mina. Nega naija qarur ayna nega.
Dar augia dam cu. Dar augia. Nu asta. Uso. ассалому алайкум бародарои азиз, имрӯз рӯзи чорум рӯз баъди сели сеюм. ҳамин дара дараи фандак ном доштааст. Фандак дараи фирибгар, яъне 3 бор сел омад. сели якума нишон додем бародаро, сели дуюма набудем, сели сеюма тамошо карде ҳозир. имрӯз баъди сеюм сел чорум рӯзае, 4 рӯз баъди сеюм селае ва булдозеро вардем барои раҳа кушодан, роҳи ҳамин деҳара кушодан. мо ку ба мотоцикл ба болои ҳамин кӯприк мегузаштем, лекин мошинҳо гузашта наметонистанд. на фақат мардуми деҳа, балки мардуми боло гузашта наметонистанд. булдозерам бо ташаббусу дастгирии бародарои Санкт Петербург, ғарибони Санкт Петербург, ғарибони ватандӯсти Санкт Петербург, бо ёрии онҳо роҳ кушода шудааст. Зинда бошед бародаро, ки дастгирӣ карде. мо ҳам дар хизмати шумо ҳастем. саломат боше. ба мардуми деҳа дар деҳаҳо пул чихеле ки ҳамамон медонем, ёфтани пул камтар қийтарай. агар муҳоҷирон набошанд чӣ кор мекунем, иншам намедонам. бародаро боз ҳам як бор дигар раҳмати калон, изҳори миннатдорӣ, ташаккури зиёд, ки дастгирӣ карде. бо ёрии шумое ки мардум раҳшон кушода мешавад. на танҳо мардуми деҳаи Арганкул, балки тамоми ҷамоати ваҳдат, ҷамоати сангор ва дигарон. барои кушодани дара дидесе ки дара лоёлуай хокай, барои ҳамин сангора ҷамъ карда, аввал сангои калон оварда дар даруни дара партофтан дар кор, ки сел боз нахраш чуқраш накуна. қариб 4.5 метр чуқр кардаги ҳамин ҷара. 4.5 метр санг аввал партофтан, баъд ай болои санг хока партофтан дар кор. сангои калонам буд, ки булдозер қариб ки ба зур сангора тела карда бурда метавонам. барои мисол на ҳамин санг ҳамхели 12 13 санг канд булдозер, ай ҳар куҷо канд овард дар даруни дара андохт. сангои овардагии села андохт, боз дигар сангоро канд, ай рӯи замин овард дар даруни дара андохт.
ва бародари азиз саломат боше, зинда боше ки наворҳои моро тамошо мекунед. Мо ҳам дар хидматитон ҳастем. раҳи деҳаи Арганкулка ҳам кушода шуд. марҳамат тарафҳои мо. саломат бошед бародари азиз. ай видеоҳои мо агар хуштон омада боша, як лайки бепула зер кунед. дар амони Аллоҳ боше. то боздид.